салом. Мавзӯе ки ман мехоҳам имрӯз барои шумо фаҳмонам, ин мавзӯи каратии умумии хурдтарин аст. Ин бисёр дар кор мешавад ба мавзӯи касрҳо, махраҷи умумӣ ва диғаре чизо. Барои ҳамин бисёр муҳим аст ки ин мавзӯъ мо бояд бифаҳмем. Каратии умумии хурдтарин чӣ маъние дорад? Масалан, ман дар инҷо як мисол гирифтаастам. Каратии умумии хурдтарини 2 ва 3-ро ёбед. Яъне ки ёбед ки як ададеро ёбед ки 2 ва 3 бевақият ба он тақсим мешавад. Масалан, чӣ мешавад? 6 2 ба 3 бевақият тақсим мешавад. Бисёр 12 12 тақсими 2 мешавад 6, 12 тақсими 3 мешавад 4. Бале 12 ва 6 яъне ки карати 2 ва 3 ҳастанд. Карати 2 ва 3 ҳастанд, вале ки на ҳама хурдтаринаш кадом аст? Ҳама хурдтаринаш 6 аст. Значит маънои он дорад ки карати умумии хурдтарини ададҳои 2 ва 3 ин адади 6 мебошад. Не ки барои мо ин чиз ин мисоли бисёр осон буда. Биёед як мисоли дигартарро мегирем. Як мисоли 2 менависем ҳозир. Мисоли 2 калонтарин карати умумии хурдтарин мисоли чанд гирем? Ҳозир ман инҷо доштам 16 ва 24. Барои 16 ва 24 дар сари одам кардан камтар мушкилтар аст, на? Баъд барои ҳамин барои ин мисолро ҳал кардан барои мо чӣ зарур аст? Барои мо ин зарур аст ки аввал мо ҳардуи ҳамин 16 ва 24ро ба ададҳои ба зарбкунандаҳои содда тақсим кунем. Зарбкунандаҳои содда ман дар инҷо нависта шудаастам. Ин дар математика бисёр чизи фоидаовар аст. Ададҳои содда мегӯянд. Ададҳои содда яъне ки як ададе ки фақат ба худаш ва фақат ба як тақсим мешавад. Масалан, адади 2 фақат ба 2 тақсим мешавад ва ба 1. Адади 5 фақат ба 5 тақсим мешавад ва ба 1. Барои ҳамин барои ёфтани каратии умумии хурдтарин барои мо чӣ лозим аст? Барои мо лозим аст ки 16 мегирем ба зарбкунандаҳои содда тақсим мекунем. 16 ба 2 сар мекунем. 16 ба 2 тақсим мешавад? Бале, мешавад 8. 8 ба 2 тақсим мешавад? Бале. Ба 2 тақсим кардем чанд мешавад? 4 мерасад. 4 ба 2 тақсим мешавад? Бале. Ба 2 тақсим мешавад 2 мешавад. Ва 2 ба тақсими 2 2 мешавад. 2 ба 2 1 мешавад. Дуруст аст? хаб анакнун ҳамин корро ба 24 мекунем. 24 ба 2 тақсим мешавад? Бале. 12 12 мерасад. 12 тақсими 2 ҳамин корро давом медиҳем. 12 тақсими 2 6. анакнун 6 ба 2 тақсим мешавад? Бале мешавад. ҷавобаш 3 мешавад. 3 ба 2 тақсим намешавад. 3 ба 2 бевақият тақсим намешавад. маъное надорад ки 3 ба 3 тақсим кардан дар кор аст. ба 3 тақсим кардем 1 мемонад. ин акнун менависем 16 баробари 2 зарби 2 зарби 2 зарби 2. анакнун 24 бошад баробари 2 зарби 2 зарби 2 зарби 3. зарби 3 ки шуд. Инора мегӯянд зарбкунандаҳои содда. Зарбкунандаҳои содда. яъне ки ҳама соддатаринаш мо тақсим кунем. ин акнун вақте ки ҳамин корро мо кардем мо метавонем ки баъд аз ин калонтарин каратии умумии хурдтаринро ёбем. Каратии умумии хурдтарин. Вақте ки мо дар мактаб мехондам каратии умумии хурдтарина мо хку мегуфтем. хурдтарин каратноки умумӣ. барои озин номаша дигар кардем камтар мушкил аст. мумкин номашали иваз намоям. вақте ки ин корро кардем анакнун чӣ кор мекунем? Мебинем ҳозир дар ҳамин зарбкунандаҳои содда 2 якте ҳастанд. 2 чанд бор истифода бурдем? 16 4 бор истифода бурдем. дар инҷа 3 бор истифода бурдем. яъне ки мо мегирем 4 бор менависем инҷа 2 зарби 2 зарби 2 зарби 2 бо дар инҷа ягон адади дигар ҳаст. бале бо як 3 дигар ҳаст. бо метавонем ҳамун 3 ҳам нависем. 3 ҳам нависем зарби 3. акнун ҳама ина ҳисоб мекунем. бед ман инҷо хушрӯ карда нависам. каратии умумии хурдтарини 16 ва 24 мешавад чанд? 2 зарби 2 зарби 2 зарби 2 зарби 2 зарби 2 2 4 8 16 16 зарби 3 мешавад 48. дуруст аст? 48. анакнун ин бе ранги дигарро мегирем то ки хушрӯтар шавад.
каратии умумии хурдтарини 16 ва 24 ҷавобаш будааст 48. 48. Вақте ки агар дар касро истифода барем, мо метавонем маъни надорад ки махраҷи умумии 16 ва 24 ин 48 будааст. Хай барои он мавзӯъ бо дертар меомӯзем. Акнун ин каратии умумии хурдтарини як мисоли содда будан. Бед як мисоли дигар мегирем. Мисоли мегемша мисоли сеюм. мисоли сеюм ки гирифтем, бед 3 адад ин карат истифода мебарем. мисол гуфта шудааст каратии умумии хурдтарини чи ёбед 12, 15 ва 20. бо мегирем ба зарбкунандаҳои содда ҷудо мекунем. Дуруст? 12 ба зарбкунандаҳои содда ҷудо кардем. 2 мешавад. 12 тақсими 2 ча мешавад? 6. 6 тақсими 2 3. 3 тақсими 3 1. Дуруст? Акнун 15 чи? 15 ба 2 тақсим намешавад. Кадаи содда инҷа 2 доштем ку. Ба 2 тақсим намешавад. Ба 3 чи? Ба 3 тақсим мешавад. Дуруст? ба 3 тақсим мешавад 5 мерасад. 5 ба 3 тақсим намешавад. 5 ба 5 тақсим мешавад. 5 тақсими 5 каде 1 мешавад. Акин ҳамин кора бо мекунем, давом метим 20 кати. 20 тақсими 2 тақсими 2 10 тақсими 2 5 5 ба 5 1 то мерасад. Дуруст аст? Бай, ба фикрам дуруст. Акнун ки мо тақсим кардем, бед хушрӯтар карда дар инҷа нависем. зарби 2 зарби 3. Акнун 15 чи мешавад? 15 бошад 3 зарби 5 мешавад. Гашта 20 ча мешавад? 22 зарби 2 зарби 5. Акнун ҳозир каратии умумии хурдтарини 12, 15 ва 20 ҳисоб мекунем. ба фикрам шумо дида наметавонед дигар. 12, 15 ва 20 ҳисоб мекунем. Акнун аввал 2 мегирем. 2 дар инҷа 2 та, дар инҷа 2 та, инҷа нест. Ҳама бисёртарша мегирем. Кадомаш бисёртар? 2 чанд бор бисёртар такрор шудагӣ? 2 бор. Ки мешавад 2 зарби 2. Акнун бо чӣ дорем? 3 дорем. 3 дар инҷа 1 бор такрор шудагӣ, дар инҷа ҳам 1 бор такрор шудагӣ, инҷа такрор шудагӣ не. Не ки 1 бор такрор шудагӣ бошад, 1 борашо менависем. Акнун бо чӣ дорем? Бо 5 дорем. 5 дар инҷа 1 бор такрор шудагӣ, дар инҷа 1 бор такрор шудагӣ менависем. ҳамҷо 1 бор такрор шудагишам. баъд ҳамаи инҳоро забт мезанем, ча мешавад? 2 зарби 2 мешавад 4, 4 карат 3 12, 12 карат 5 мешавад 60. каратии умумии хурдтарини 12, 15 ва 20 мешудааст 60. ва барои ҳаминам тамом. агар хоҳед ки бо ягон мисоли дигар, мисоли душвортар гирем, дар комментария нависед. ва ташаккур барои тамошо кардани видео.